бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки ҳамасола санаи 16 ноябр ҷашн гирифта мешавад, дар толори қасри фарҳанги ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмонови ноҳия Бобоҷон Ғафуров чорабинии тантанавӣ бо иштироки муовини раиси вилояти суғд роҳбарияти ноҳия ва фаъолону сокинони ноҳия баргузор гардид. Муовини раиси вилоят зимни суханронии сокинони ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро бо рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон табрик гуфта, иброз дошт ки ин сана рамзи эҳтиром ва арҷгузорӣ ба заҳматҳо ва ҷонисориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. маҳз дар ҳамин сана иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон доир шуда, чун рӯйдоди тақдирсоз ва нуқтаи ибтидои эҳёи давлатдории навини тоҷикон дар саҳифаҳои таърихӣ бо ҳарфҳои заррин сабт гардидааст. қайд гардид ки бо талошҳои пайгиронаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сохти конститутсионӣ барқарор гардид, сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ таъмин шуд ва Тоҷикистон ҷониби пешрафту шукуфоӣ қадам гузошт. Дар давоми 34 соли истиқлол Тоҷикистон ҳамчун давлати озоду соҳиби истиқлол дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ шуд. Имрӯз парчами Тоҷикистон дар миёни парчамҳои кишварҳои ҷаҳон парафшонӣ мекунад ва номи миллати тоҷик бо ифтихор садо медиҳад. Саҳми пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар эҳёи давлатдории миллӣ, барқарории сулҳу субот, таҳкими ваҳдати миллӣ ва боло бурдани обрӯву нуфузи Тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонии таърихиву тақдирсоз мебошад. раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар суханронии худ қайд кард ки дар натиҷаи амалишавии сиёсати созандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пояҳои асосии давлатдории миллӣ гузошта шуда, мақомоти давлатӣ, сохторҳои иқтисодию иҷтимоӣ ва низоми ҳуқуқӣ тақвият ёфтанд. Барои чунин хизматҳои таърихии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо унвонҳои олии қаҳрамони Тоҷикистон ва асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат сарфароз гардиданд ки ин худ шаҳодати арчгузории халқ ба хидматҳои фарзона фарзанди миллат мебошад. Илова гардид ки имрӯз халқи шарифи Тоҷикистон аз ҷумла сокинони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо ифтихор аз фарзанди фарзонаи худ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайравӣ намуда таҳти роҳнамоии сарвари давлат ба сӯи ояндаи ободу шукуфон қадам мегузоранд. дар идомаи чорабинии тантанавӣ бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барномаи фарҳангӣ пешниҳод гардид.